Ассалому алейкум, апа ухарои азиз меҳрубон, духтаракое ки дар командаи ман кор мекунед ва дигар духтароe ки дар компанияи Фаберли кор мекунед. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, ана ин кремо нав буромадагиянд дар компанияи Фаберли, инами каталог буромадан. Ман заказ кардам. И дуташ кремай, а и дуташ яташ гелай, яташ скрабай. Скраба, аввал скраб кати шумо дастотона чиққа мешувен. Скраб дигем ки нами пӯсти қоқ, ами чирки даст, ҳамаи ҳамира топ тоза карда меравонад. Баъд гел мекунен. Гела мешакен пок гиза бигем дар дастон ки қоқ кишид, баъд крем мекунен. Кремам ки шакиден ва массаж мекунен нихи дастотона. Особенно ози тирамоҳай, дастои ҳама мекафа, берун шамолай. Обязательно гирен дастакотона нигоҳ дорен, хушрухтона нигоҳ дорен, дар пеши шавҳаракатон хутона хушрӯ нигоҳ кунен. Ҳаматонда тавсия метиҳам, нархаш қимат нест, дастраст.